Мамедов Валид ҳастам, писари Доку, шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон. Соли 1999 дар шаҳри Душанбе дар Родоми 2 таваллуд шудаам. Номи ман Фаридун, номи падарам Абдураҳим. Истезодаи Тоҷикистон мебошам, вилояти Қурғонтепа, ноҳияи Дӯстӣ. Дар доиш номам Салим мебошад. Ман Яқуби Муҳаммадӣ, бошандаи Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе. Номи ман Мусалмон, дар гурӯҳи доиш бо номи Абу Аҳмад ҳастам ва падарам Сулаймон Валадият Раҷаб. Аз кишвари Тоҷикистон ҳастам, аз шаҳри Душанбе, аз қарияи Файзобод. Ман Ҷомӣ Валади Абдусаттор Валадияти Абдулҳанон, аз кишвари Тоҷикистон ва шаҳри Душанбе. Ман Насимҷон Валади Муҳаммадҷон Валадияти Нурмазода. Ман аз Тоҷикистон ҳастам, аз шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ва синам 17 солае ва куниям дар доиш бо номи Ҳанзала буд. Ман Нуриддин Фарзанди Мирзо, шаҳрванди Тоҷикистон, бошандаи вилояти Кӯлоҳ, мантиқаи Пашадара. Исмам дар байни доишо Сайфулло аст.